масъулини маркази миллии тестӣ Тоҷикистон мегӯянд, ихтисосҳои ҳуқуқшиносӣ ва иқтисодчӣ ва тиббӣ ҳанӯз ҳам аз серхаридортаринҳо аст. Дар озмуни қабули донишҷӯён барои ихтисоси кори бонкӣ ба як ҷой пешбинӣ шуда, сабқати беш аз 570 довталаб рост меояд. агар мо аз рӯи шумора, яъне шумораи зиёди довталабони ин ё он комбинатсия ихтисосро интихоб карда ҳамин таҳлилро анҷом диҳем, дар ҷои якум ихтисоси кори табобатӣ аз рӯи шакли рӯзонаи таҳсил ва намуди ройгони таҳсил аз донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино. Ин комбинатсия ихтисосро бештар аз 16700 довталаб интихоб кардаанд. дар баробари ихтисосҳои серталаб дар нишасти хабарии рӯзи 3 август ҳамчунин аз бахшҳое ҳам ном гирифта шуд, ки довталабон ба онҳо таваҷҷӯҳ надоштаанд. ихтисосҳое ҳастанд ки умуман интихоб нашудаанд, бахшус ихтисосҳои масалан самти ҳамун санъат, ҳайкалтарошӣ аз донишгоҳи давлатии хуҷанд ягон нафар интихоб нашуд. соли равон беш аз 100 000 довталаб худро сабти ном карданд ва масъулин мегӯянд, аксари ин довталабон хостори донишҷӯ шудан дар бахшҳои тиббию иқтисодӣ ва ҳуқуқшиносӣ буданд. миёни сокинон чунин андеша аст, ки ҷавонон бештар касбу ихтисосҳоеро интихоб мекунанд, ки ғайр аз маоши расмӣ манбаъҳои дигари даромад доранд. як пурсиши сарироҳӣ низ нишон дод, ки дар мавриди интихоби ихтисосҳои ба қавли серхаридор назарҳо гуногунанд. як ихтисосе боша ки даромад дошта боша, оилӣ ки нақд дошта боша, ба фикри ман ҳама ҳамихе фикр мекунад, ки як кори даромаднок боша. Они хотят получать сразу большие деньги. Это, конечно, неправильно. онҳо мехоҳанд ки якбора даромади калоне дошта бошанд. ин албатта нодуруст аст. даромади хуб он вақте мегирад ки мутахассиси хуб шавед. мо ҳуқуқшиносу иқтисоддон хеле зиёд дорем, аммо мутахассиси худро ёфтан душвор аст. خاطر که جوانان نمیدونن که آیندهشون چی میشود چی نمیشه، اختصاصشون رو بکردن نمیتونن. баъзе аз сокинон ҳам тасдиқ намуданд, ки ҳарчанд дар интихоби касби ояндаи худ соҳиби ихтиёранд, аммо орзуи дарёфти маоши баланд ва шароити беҳтари зиндагӣ дар оянда онҳоро ба шуғли ҳуқуқшиносиву пизишкӣ бештар шавқманд месозад.